Аз ӯ сухангӯи даргоҳи илоҳӣ Ҳазрати Муҳаммади Мустафо, он нозанине ки Ҳазрати Ҳасан фарзанди Алӣ каррамаллоҳу ваҷҳа ривоят мекунад, ки ман тағоие доштам, ки аз Хатича, ки пешаи Расули Акрам фарзанддор буданд, ман аз ҳамун, мега, тағоие доштам. Як ривоят ё холам буд, мега, омада буд пеши ман. Ман, мега, аз ӯ пурсидум чеҳраи Расули Акрама саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки барои ман қисса кун, шумо писандаршон буде ё духтардаршон буде, шумо диди ҳазрата барои мо гавдан, чӣ хел буд? Гуфт: ҳазрат чеҳрашон гандумӣ буданд, қади марбӯъ, паҳлавонгардиш доштанд, на калта буданд, на дароз буданд, дар байни қошон як раг ҳам хел баланд местод ва ҳамаи устухонҳои ҳазрат ба қувват буд ва қафаси синаи кушод доштанд. Як маротиба қафаси синашонро дидам, шир бори сафед буд ва чеҳраҳои ҳазрат, мегам, хел дарахшон, қошош мегуфтагӣ ба гӯшош расидагиай, байни бинии ҳазрат баланд буданд, вақте қадам мезаданд, паҳлавонгардиш мекарданд, мӯи сари ҷаъдаи ҷинҷала доштанд, гоҳ-гоҳ мӯшон болои гӯшошонда меомад, риши ҳазрат пурра буданд. Ягон маротиба бадани ҳазрата беатр ман надидам, ҳамқадр хушбӯ буд. Агар кӯча қади мегузашт, ҳама тамошош мекард. Садҳо садҳо занҳо омаданд, худшон ҳазрата бахшиданд, ки моро никоҳ ки, фақат механдид, мегуфт, ки то иҷозати Худо нашав, ман касеро никоҳ намекунам. Ҳатто медидагӣ инсон, мега, ҳазрата ошиқ мешуд. Ҷавонмардии ҳазрат, мегуфт, аз шамолҳои салқини саҳарам, мегуфт, барои одам тез таъсир мекард. Одам саҳар бура, бинии рӯш тез салқин мешавад. Аммо, мега, ҷавонмардии ҷаноб пайғамбар ранги шамол буд. Ҳамин хел, мега, ҷавонмардӣ, ҳамин хел нозанин, ҳамин хел шахсият, ҳамин хел хушрӯ. Сарвари меъроҷ, ин шахсияти бузург, ин қадар шахсияте, ки дар 63 даромадан, фармони Парвардигор қади, мега, бадани ҳазрат бемор шуданд. Оста оста ҷаноб пайғамбар дигар аз намози панҷ вақта рафтанам дигар воқиф шудан, рафта натонистанд. Тамоми саҳоба болои сари Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам омаданд, тамоми дӯстҳо омаданд. Баъд аз ӯ ҳазрат, мега, саршонро баланд карданд, ки касе ки агар ай мо қасосе дора, ягон қарзи қаволаву қасосе боша, биёя, мо метиҳемша, аз мо халос шавад ва мо ҳам аз ӯ халос шавем. Ҷаноб пайғамбар гуфтанд: биёя, ҳаққи амоната мо теем, ки қиёмат рӯзи вазбина, дар унҷо вазбинитара, мо дар унҷо тоқат надорем ҳаққи амоната додан. Тамоми саҳоба гуфтанд: ҳазрат, ғайри ҷонсупорӣ ҳеҷ ҳаққи амонате дар инҷа нест, дига мо ягон тамон ҳақ надорем. Ҳамин ҳолат гуфтанда, ки Акоша, мега, айҷош хесту гуфт: эй фиристодаи Худо, шумо ай мо як зарби қамчин қарзоред. Як рӯз дар яке аз ғазваҳо, ҳазрат, шумо рафте, ҳамаи саҳоба шоҳидай, шумо шутурда тозиёнаву қамчин заде, ҳамун қамчин ба ҷои дар шутур раса, гуфт, дар шонаи ман расид. Эй пайғамбар, ман интиқома мегирам, агарчи дар хизмат дар пеши шумо, ҳазрат, ғуломам бошам. Ҷаноб пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: рави, қамчинро биёри акнун, то ҳаққи ин инсонро ман халос кунам, охи ин ҳақ доштай. Ҳамун ҳолати тозиёнаро гирифтан, овардан, Акоша гирифту болои сари ҷаноб пайғамбар омад. Абубакр айҷош хест, гуфт: Акоша, қасам ба Худо, бе ягон ҳилаву макр, дар ҳамин умрам чанд қа тоату ибодат дорам, ман барои ту метем, лекин биё, Расули Акрама назан. Баъд аз ӯ гуфт: не, гуфт, Абубакр, дар ҷо шин, гуфт, акнун суҳбату намегузарам. Мега, пури об ҳазрати Умар гуфт: Акоша, хушрӯ гӯш кун, чанд қадар ғазву ҷиҳодода ман иштирок кардам, чанд қадар савобу самарае дорам, ҳамаша гир, дар пушти ман чанд қа мехоҳӣ зан, аммо биё, Расули Акрама назан. Агар ту як зарб мезанӣ, медонӣ, гуфт, ай зарби ҳазрат, гуфт, тамоми баданои мо меларза. Биё, ки ай даъвот гузар, Акоша. Ҳазрати Усмон хез, гуфт: ҳар фақате ки ман Қуръон мехонум, ман ҳамонро савобша метем. Дар ривоятҳо омадагӣ буданд, ки ҳазрати Усмон разиаллоҳу таала ан ҳамин хел Қуръоно зиёд хондагӣ будааст, ки ҳамин варақҳои Қуръонаш ай варақ задана даридагӣ будааст, ҳам бисёр мехондааст. Гуфта: савоби ҳаморо ҳамаша мебахшам та Акоша. Усмон, ҳама ҳазрата раҳм доранд, охи ман қасди хума талаб дорам, ман ягон чи ай барнома берун набаромадам, ман чӣ гуноҳ дорам дар ин? Ҳамин ҳолатда ки ҳазрати Али карамаллоҳу ваҷҳа ай ҷо хестанд, шери Худо гуфтанд, ки гапи Алирам нагузашт, мега, ҳеҷ Акоша ҳеҷ кара гардан наметия, ӯ не мега. Ҳеҷ кас гап намегузара, мардум ранги абри баҳор гиря дорад. Ҷаноб пайғамбар гуфт: биё, соҳиби ҳақ, биё. Акнун, гуфт, мо пуштмонро паҳн мекунам ҳақтагӣ. Фиристодаи Худо, гапи шумо дуруст, ман ҳақма мегирам, аммо дар вақти задан танаи ман луч буд, танаи шумо пӯшида, бо адолат ба ҷо намебиёяд, шумо ҳам бояд пуштон нагӯ. Фиристодаи Худо, луч ки негуфт, то ин ки адолати илоҳӣ ҷорӣ шавад, шумо мана луч қамчин зада буде. Вақте ки куртаи ҳазрат, мега, бардошт, ки пушти шонаҳои ҷаноб пайғамбарда муҳри набувват, ки Муҳаммад Расулуллоҳ навиштагӣ буд, ай ҷониби Худо модарзод, яъне ки муҳри анбиёи илоҳӣ дар тахтапуштшон буданд. Баъд аз ӯ, мега, Акоша дар пеши ҳузури саҳоба чеҳраҳои хиша дар ҳамун муҳр молиду буса кард. Дар як ривоятам Салмони Форсӣ мега: вақте ай пушти ҷаноб пайғамбар омадам, ай пушти куртаи карбосишон муҳр намоён буд. Хидма болои ҳамин муҳрда партохтам, муча кардам. Ҳамин вақти муча карданда, мега, ҷаноб пайғамбар нигоҳ карду гуфт: ин мардак ай дузах халос хӯрд. Ҳамин қадар даъвои Акошаву ҳамин қадар пофишориш барои зиёрати муҳр будааст. Мега, вақте муҳра зиёрат карду, вақте ки буса кард, ҷаноб пайғамбар гуфт: эй, гуфт, Акоша, гуфт, ту пирӯз шудӣ, гуфт, ай дузах халос хӯрдӣ. Бимолид рӯи худ Акаша бар он, бидидан ҳозирон аз боиси он. Бигуфташ: узр, эй сарвар, бубахшо, барои тавфи муҳрат буду даъвои. Ҳазрат гуфт: мана бахш, гуфт, даъвои ман зиёрати муҳру набуввати шумо буд. Ба зарби ту куҷо бошад мароҳат, ба зарби ту куҷо бошад мароҳат? Ба ин густохӣ ман дил накун бад. Амон беҳтар, ки аз чашмам газад мор, ки то дар пояд, эй сарвар, халат хор. Муродам пеши поят ҷон супурдан, зи умри Хизр беҳ пеши ту мурдан. Ҳазрат гуфт: қасам ба Худо, чашмон мор газа, гу, розиюм, лекин розӣ нестам ман, гуфт, ки ман дар шумо зарб кунам. Ай ҳамин умри Хизр манда дар кор нест. Орзум ҳамин буд, ки дар пеши пои шумо ҷон тему, ҷанозама худат хонӣ. Зи рӯят ҳаст андар чашми ҷон нур, шавад бе нури ту ҷони ҷаҳон кур. Зи дунё меравӣ аз қисмати раб, ба ёрони ба ёрон бе ту гардад рӯзу чун шаб. Набошад моҳ дар байни кавокиб, фурӯ монад ба зулмат наҷму соқиб. Ҳамон Нурулҳудо, маҳбуби субҳон, барои ҳақгузорӣ гашту урён. Ту эй ношустарӯй, дар чӣ корӣ? Ту эй ношустарӯй, бас дар чӣ корӣ? Бари озори дилҳо заҳри морӣ. Барои ҳақ ва барои ҳақ талаб кардан ва барои ҳаққа додан ин Нурулҳудо, ин асли мавҷудот, ин нури Худо баданшон луч шуд. Ҳазрат моро насиҳат кардесае, ки э сарзада, э бесаодат, вақте ҳазрат барои ҳақгузорӣ, ки танаш луч шуда бошад, ту чӣ кор карда гаштест, мега, ту пага чӣ кор мекунӣ? Ё моро насиҳат дорӣ, ки ту чӣ кор дорӣ, ту пага чӣ ҳол дорӣ? Барои ҳамин доимо, доимо ва доимо Қози Абдурашид дуо мекард дар вақти пириш, ки домуллои ҳиндустонӣ омаданд, тухми адабиёту таъриху ҳадис ва тухми илми тафсиру илми ҳадисшиносиро, гуфтай, дар минтақаи Тоҷикистони мо коридан рафтанд. Ҳамин шахсият асосгузор шудаги будем. Уламо зиёд буданд, аммо баъзе уламоро суҳбатош баракат дорад, суҳбатош файз дорад. Ай суҳбатош то ба имрӯз чӣ уламо домуллое ки мебинем, бародаро, файзе меояд. Ина мегӯянд уламои раббонӣ. Дуюм, касое ҳастанд, ки хизмати инора мекунанд. Ҳазрати Али, касое ҳастанд, ки хизмати ёро мекунанд. Ина бин, ки як саги асҳоби каф аз қафои уламои раббонию мардои раббонӣ рафт, фардои қиёмат ҷаннат медрояд. Ина мегам: ва босиду зироиҳи билвасид, ҳатто ки ҳамун дастои пеши сага ба ҳамун шамшертошон қатъ мекунанд. Ки айпаи ҳамин моро нагира, набиёя гуфта, ҳамин саг думи некоро мегира, думи ҳаму авлиёро мегира, думи ҳаму одамои раббониро мегира, ба ҳаму дастҳои бурида ғор мерава, дохили ҳаму ғор медроя, айваё ҷудоӣ карда наметона. Ира бузургира бин, ки Худо ба туфайли ҳамин уламои раббонӣ ҳамин сагам ҷаннат медрорад. Барои ҳамин ҳамин хелай ҳамнишин бо уламо будан бисёр чизи бузургай. Ҳамнишин бо уламо будан се чиз ҳасрата дур мекардай: якум, ба Қуръон амал кардан, дуюм, ба суннат, сеюм, суҳбати уламо. Ҳасрата дур мекардай дари одам. Фардо одамо ҳасрат намехӯрдиян. Фардо уламо, инсонҳои қадри уламо шина, ино ҳасрат намехӯрдиян. Барои ана ҳамин хизмати уламо кардан аз воҷиботи динай, хизмати уламо кардан аз воҷиботи имон мон будааст, тибқи дастуроти Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам. Аз он малоики илоҳӣ мепурсидиянд, ки ягон аъмоли савобу ягон аъмоли хубе надошт ҳамин шахсият, ки ҳамин шахсияту шумо чӣ кор кунед, ҳамин шахсияту шумо сабук кунед. Баъд аз он меқабидиянд, ки ақаллан ягон уламои раббониро дӯст намедоштӣ? Ва мегуфтанд: не. Ягон рафиқе надоре, ки уламои раббониро дӯст дорад? Гуфта: дорум. Гуфта: кия? Номша мегирифта, меовардиям, мегуфтиянд, ки ту ҳамнишинӣ бо уламо доштӣ? Мегуфта: бале. Мегуфта: ба ҳурмати рафиқи ҷаннат бареша. Ҳатто ки ҳадиси имом Абу Рофиае, ки як уламои раббонӣ ба дохили қабристон мегузаштай, Парвардигор 70-та фитнара аз гуроҳ дафт мекарда. Осори саҳоба буда. Яъне қисми аввале аз уммати Расули Акрам, мусулмоно, бародарои уламои раббония. Уламои раббонӣ бисёр шахсиятҳои бузурганд. Ино ворисҳои Расули Акраманд саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ворис кияй? Ворис касе ҳастай, ки моли мурдара мегира, пули мурдара мегира, хонаи мурдара мегира, тамоми чизи мурдара, ки тарака карда партохта рафта, ворисш мегира. Агар ворисш ҳамуна дар роҳи ҳаром сарф куна, ҳамун мурда назди Худо пага ҷавоб метиҳа? Албатта, ҷавоб метиҳа. Аммо имрӯз уламое, ки биёяну дар суннати Расул, дар дини Расул, дар илми Расул, дар Қуръони Расул, дар шариати Расул, агар вориси бемаънӣ бошанд, хиёнат кунанд, агар Расулуллоҳ дар рӯзи қиёмат аз чеҳраи ино заҷр мекашида. Барои ҳамин ҳар касе, азизо, уламоро дӯст дора, ира нағз донед: дӯст доштани уламои раббонӣ ин аз комил будани имон аст. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки уламои раббониро эҳтиёт шавай дуо гуфтан. Чӣ ба? Гуфтанд, ки дуои уламои раббонӣ ранги дуои пайғамбаро дар ҳаққи уммат ай, дуои уламои раббонӣ. Дуюм, гуфтанд, уламои раббониро ғайбату гумони бад ҳаққш накунед, ки гӯшти уламои раббонӣ заҳролуд ай, шуморо ҳалок мекунад, шуморо нобуд мекунад. Барои ана ҳамин агар дар суҳбату шине, файз мегирӣ, агар дар суҳбату шине, баракат меёбӣ, агар ҳамнишинаш боше, баракат меёбӣ. Ҳатто рӯзи қиёмат шафоат мекардиянд, уламои раббонӣ шафоат мекардиянд. Ин бисёр мартабаи бузургай, бисёр мартабаи калонай. Дуюм, ҳазрати Али карамаллоҳу ваҷҳаро пурсиданд, ки қисми якум уламои раббонӣ боша, уламоҳои раббониро ҷошон холия, бародарон. Ино ҷои ино пур намешавад. Инҳо ранги ҳамон марворидое ҳастанд, ки дар ҳамон ришта сӯхтан мемонанд холи дигар. Хушо ба ҳоли инсоне, ки ба ин дараҷа расад. Ҳазрати Суфён ибни Савриро мепурсанд, ки уламои раббонӣ кист? Гуфта: уламои раббонӣ касе ҳаст, ки дунёро ҳамеша бо тамоми анвои зебогиш дар пеши имону амалаш тини пучак гумон мекунад. Тамоми ҳаракатҳои нафсонӣ, шаҳвонӣ дар пеши ӯ зиллат нишон дода мешавад. Нафси ӯ бо шариат лаҷомай, ҳамеша ҳақ дар забоншай, ҳамеша таълиму тарбияти вай гувороҳай, дар ҳама ҷо парчами дини Худоро баланд мекунад. Ина уламои раббонӣ мегӯянд. Ина бинед, ки аз як файзи суҳбати домлои ҳиндустонӣ дар минтақаи Осиёи Миёна садҳо уламо сарбаланд карданд. Дар як замони вазбин, замони ҷаҳолат, замоне ки хеле залолат, замоне ки як инсоният дар он давра аз хати ниёгону хати ислому хати Қуръону хати ҳадис хонданаш барои ӯ ё ваҳму тарс дошт, ин уламо шабу рӯз дарс доданд, шабу рӯз дарс гуфтанд, шабу рӯз ҳақа расонданд. Рӯзе аз дунё гузаштанд, рӯзе аз дунё рафтанд, ана ҳамон парчамҳои дини Худо баланд шуд. Худованд ҳеҷ маҳал дар Қуръон дараҷот калимаро дар ҳаққи сарватманд наёвардай. Дар ҳаққи закоте наёварда, дар ҳаққи соҳиб қуввато наёварда, дар ҳаққи соҳиб илмо оварда. Ва утул илма дараҷот, Парвардигор соҳиб илморо дараҷа додагӣ будай. Ҳатто Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадиси Манновӣ ривоят мекунад, фармуданд ки шумо ай замин ситораҳоро дидесте? Гуфтанд бале. Гуфтанд дар ҷаннат ҳам мартабаи уламо ҳамин хелад. Ин ай замин берун мебуроӣ ки ситораҳоро мебинӣ. Инсонҳо мебуромадианд ки уламоро дараҷааш дар ҷаннат ҳамин хел баланд буда. Ҳамин хел як равшанак метофта, аммо дар дараҷаи ӯ расида наметонистиям. Ҳазрати Али карамаллоҳу ваҷҳа бо дар дигар осоршон ривоят карда буданд, дар номшон садқа, ки илма ба 10 ҷиҳат тафсир карда будиянд. Яъне гуфтагӣ будастиянд ки илм беҳтара ё мол? Гуфтанд илм. Гуфта ба ҳақиқат зиёда силсилаҳош. Гуфтаги илм маънеш ҳаминай ки ҳамиқа сарфш кунӣ зиёд мешавад, мола ҳамиқа сарф кунӣ кам мешавад. Баъд аз ӯ бисёр давом дод: илм соҳибша бонӣ мекунад, баръакс соҳибаш молша бонӣ мекунад. Манами сураи Каҳф достони баҳси Мусо ва Хазир мебиёд, чӣ баҳс мешан дар илм, бо соз намегиранд ҳардаш. Иш мега ки ту қадима сабр карда наметонӣ, иш мега ки ту чӯ ай ман савол метаҳӣ, ҳаму та меран раҳошон ҷудо мешаванд. Илм ана ҳаминай. Барои ҳамин уламо мегӯянд ки чор чиз одама бонӣ мекардай. Баъзе уламо мегӯянд се чиз: якум ки хона, дуюмаш ки ҳукумати одил, ки ӯра мегӯянд Зилқарнайн, дар сураи чи Каҳф мебиёд, сеюмаш чӣ буда? Илм. Илм соҳибша бонӣ мекардай. Ҳар касе ки Расули Акрам дар ҳадиси гавҳарборшон гуфтанд: кун олиман, саҳобара ё олим шаве, ё шунавандаи илм шаве, инабин, ё шунавандаи илм шаве, ё талабкунандаи илм шаве, ё ходими уламо шаве. Дар чор хислат агар набоша, шумо ҳалок шудагӣ. Ақаллан ҳамин рӯз хондаам наметонӣ, як уламоро дӯст доре, ақаллан суҳбатошона шине, гӯш кине. Ҳеҷ уламо да натеи, қасам ба Худо. Қуръон китобе ҳаста ки ло асалукум аҷра ва ҳум муҳтадун мега. Ин уламои раббонӣ аз шумо ягон пулу тангаву ягон талаб намекунанд. Ҳидояти Аллоҳ барои илм дода бас ай шумо. Маълум буда ки дар шариат уламову муллову домуллову уламои раббонӣ ягон сум надоштиянд, ҳамун илм ҳидоятшон буда бас буда. Ҳамаи чиз рӯзи қиёмат андозаш дар ҷаннат, азизо, тамом мешудай, магар илм. Илма савобаш тамом намешуда, савоби илм басандагӣ набудааст. Барои ҳамин дуюмаш ходими илм будай. Сеюм, Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васалам, ҳазрати Али карамаллоҳу ваҷҳа ишора карданд ки сеюм тоифаи инсонҳо гуфтанд каззубобати, мисли чиянд? Мисли пашаҳо ҳастанд. Шамол ки ай ҳар тараф ки хестан гира, гуфт, селаи пашаро овардан мегирад. Гуфтанд чӣ хел? Гуфтанд ин дунёро гардиши шамолай. Ҳамин одамо ки дар ду таи боло набошанд, ё хизмати илм да набошанд, уламои раббонӣ набошанд, ино ранги пашанд. Гуфтанд як рӯз ай шарқ агар шамол мебиё, паша пур шуда меранд, бо як рӯз дига ай ғарб мебиё, ҳамира мебарад. Яъне ки ҳамин гардиши айём ин мардума худаш ранги паша нест мекунад. Зиқ нашавед, агар дар ду хислати дигар набоша, одамо ранги паша бидиҳанд. Инами шамол лозим мешава. Мана ҳозир дига шумо намебинед пашое ки шуморо мегазанд, мурдан рафтан ҳамаш. Ин дунё ҳамин ай, бародаро. 10 сол пеш дар инҷа инсонҳое буданд ки аз ханҷараи онҳо алов мебуроманда ки нестанд. 20 сол пеш одамое буданд ки дар суҳбати онҳо мо метарсидем, дига нестанд. Мумкин ки 10 сол пеш одамое буданд ки дар гапи ваё, суҳбати ваё мо хеле тарсида, ваҳм карда месодем, дар ҳамун рафиқдоришону ҷӯрадоришону пулдорӣ, мансабдоришон, аммо онҳо нестанд. Ҳазрати Али онҳоро каззубоба гуфта, ранги пашан гуфта. Инҳо шамол омад, бурдан мегира, шамол омад, бурдан мегира. Худотон мега гу фалон баъза буд, фалон баъза буд, ин хеле буд, он хеле буд, шамол хади ҳамаш тоза шуда рафтаистанд. Ҳоли бо 10 соли баъд намедонем чӣ гапа. Барои ҳамин ё уламои раббонӣ шавем, ё дар хизмати уламои раббонӣ бошем. Яъне маълум будааст ки, бародаро, ҳар яктамон дар пеши Парвардигор фардо аз ин ноҳақиҳо ва аз ин нокоромон чизе ҳаста, агар мо ҳам ай ҳақгузорӣ танамонро луч мекунам. Ҷаноб пайғамбар барои як тозина танаша луч шуда буда. Яъне ки хеле инсони дар корае ки акнун аз ин мазмуну аз ин гапҳо натиҷаи хуб бардорад. Биё ба ҳамин зиндагимон якдигаримон бахшиш пурсему, якдигаримонро бахшему, якдигаримонро ҳурмат кунему, якдигаримонро дӯст дорему. Чизе ки аз таҷовузкорию бемаънигӣ шудагӣ боша, олиам сари вақте бахшиш пурсем, зеро ин ки он рӯз ба дер мешавад. Парвардигоро, моро барои рост ҳидоят куну. Моро тавфиқи бандагӣ.